мо ҳамчун сокини шаҳри Норак дида истодаем, ки вазъ дар Бадахшон нотенҷ аст. Дар шабакаҳо нишон дода истоданд, ки вазъ камтар нотенҷ аст дар он ҷо. Имрӯз мо дидем, ки яке аз мардони бонуфузи Бадахшон кушта шудааст. ҳаминро аз мардуми Бадахшон хоҳиш мекунем, ки ба ҳар хел тааллуқа дода нашаванд. касе ки гунаҳгор бошад дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. касе ки ин корро кардааст, мақомот кор карда истодааст, дери нагузашта бод дастгир мешавад, дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. аз мардуми Бадахшон хоҳиш мекунем, ки вазъи ҷумҳурӣ тенҷ аст, вазъи ҷумҳуриро нотенҷ накунанд. ба ҳар хел гапҳои аз ҳар тарафу аз ин сӯ аз ин сӯ аз ин сӯ дода нашаванд. ба ҳар хел ба митингу ба майдоншиниву ба чӣ ба нооромӣ даст назананд. касе ки гунаҳгор бошад дар назди қонун ҷазо мегирад. ай мардуми Бадахшон боз ҳам хоҳиш мекунем, ки ба ҳар хел гапи росту дурӯғи аз ҳар тараф дода нашаванд. вазъиятро дар ҷумҳурӣ нотенҷ накунанд.